боби 17 мо суҳробро бо ҳамроҳонаш рӯи суфаи зери садаи азнаи Шамсиддинбой нишон дода будем. Суҳроби ноком қиссаи ишқиашро бо ҳаяҷони изтироб ҳикоят мекард. сомеёнаш ба шавқу ташнагии том мешуниданд. дар ҳақиқат падарам ба аҳдаш вафо кард. нақлашро идома дод суҳроб. баробари оғози моҳи ҳамал ибтидои баҳор ҳаво гарм шудан гирифт ва мо ба сафари қубодиён баромадем. дар ин сафар акнун мо 6 нафар будем. падарам, амаки шодмонам, Шерафганбой ва ду марди дигар, ки ҳанӯз номҳояшонро ман намедонистам. тақрибан 40-45 сола менамуданд. онҳо паҳлавонҷуса буданд. аз ваҷоҳат, рафтору суханрониҳояшон бармеояд, ки одамони ғайуру ҷасуранд. пагоҳи рӯзи панҷшанбе, ки ҳаво нарму серум буд, ба торикӣ аз деҳа берун шудем. намози бомдорро дар роҳ дар рӯи сабзаҳои навдамида хондем. агар дар ин фасл дар таҳдашт сабза заминро пӯшонда бошад, дар кӯҳистон замин акнун аз хабати ғафси барф раҳо ёфта ҷомаи сабзи махмалинро ба бар мекард. аспҳоро бардам мерондем. дили ман дар хонаи Муҳаммадзарифбой бигирем. ҳар чӣ зудтар ба дидори дилдорам бирасам ва хумор бишканам. лекин чӣ илоҷ, ки инсон ин гуна қудрати тавоноӣ надорад. аслан аз Шугнов то Қубодиён бо асп 3-4 рӯза роҳ аст. аммо мисле ки ҳамроҳонам дили маро эҳсос карда бошанд, тезтар асп меронданд. ҳар қадар пеш мерафтем, дилам бештар мезад, ҳаяҷонам меафзуд. мехостам дод бигӯям, ки эй худо, ё роҳамонро кӯтоҳ намо, ё аспонамонро болу пар кушо. ин амал дар пеши ту чизе нест. бо ин амал як ошиқи дилсӯхтаву ҷигаркабоб ба висол ва ҷамоли маъшуқаш мерасаду то умре дорад пешат сажда меорад. ман асп мерондаму чизеро намедидам. офтоб хеле баланд шуда буд. мо ба деҳаи маздори Сурхпӯш Қизилмаздор расидем. ҳушамонро ба ҷо монда ба атрофи назар андохтем. ялафи ин ҷойҳо баланд шуда ҳайвонот чарида гаштааст. майсаҳои ғалладона аллакай заминро пӯшонидааст. ба дил андешидам, ки дар таҳдашт баҳор шудааст. дар кӯҳистони мо замин нав аст, хобедор. дар чашмаи ҳамин деҳа таҳорат гирифта намози пешинро хондем. боз ба аспҳоямон савор шуда сафарамонро давом додем. раҳораҳ меандешидам, ки падарам аҷаб боақлӣ карда ин мардони ҳузарбро дар сафар ҳамроҳ гирифтааст. агар 100 дузду роҳзан ҳамлавар шаванд, инҳо аз рӯдашон мебароянд. худатон медонед, ки мо дар сафари аввала 2 мартиба ба ҳамлаи роҳзанон дучор омада будем. бо падару амак Шерафганбой чолокӣ ва тирандозии онҳоро дар сафари аввал дида будам ва он 2 мард нигариста аз хатари роҳ ҳаросе надоштам. бо сабаби аз лаби чашма баромаданашон медонистам, ки падарам бо ҳамроҳонаш имшабро дар хонаи Раҳимбой Мундоқӣ гузаронидаанд. дар ҳақиқат ҳанӯз намози дигар нашуда мо ба хонаи Раҳимбой расидем. ҳанӯз ба дарвоза даст нарасонида будем, ки онҳо худ кушода шуд. дар пушти он Раҳимбой дар танг куртаи эздору суфи оҳарӣ, ҷелаки кабуд, дар пои кафши сирипоӣ, гӯё ки моро мунтазир бошад, аз дар воза берун шуд. ҳамин ки падарам ва Шерафганбойро бидид, дастонаш худ ба худ ба ду тараф кушода шуданд. падараму Шерафганбой ҳанӯз аз аспҳояшон нафаромада мехост онҳоро ба оғӯш кашад. эй Рустам, эй Шерафганбой, мегуфт ӯ, кадом шамол шуморо ба кулбаи фақиронаи мо паронд? эй худо, чӣ қадар меҳрубонӣ! дӯстонеро ки ба ёд орӣ, метавонӣ дар як лаҳза ҳозир намоӣ. ӯ аввал омада ҷилави аспи падарамро ба даст гирифт. сипас ба сӯи ҳавлияш овоз дод, ки эй Тоҳир, эй Зоҳир, бароед, ки амакҳоятон моро омаданд.
4 нафар мардони 20-25 сола омада аспҳои моро ҷилабдорӣ намуданд ва бурда дар якамехо бастанд. чунин расм будааст ки агар дар хонаи бойҳои пеш кадом соате вақти рӯзу шаб бошад ҳам меҳмони иззатманд меомаданд, бе сар задани чорво асосан гӯсфанде меҳмондорӣ ҳисоб намешуд. раҳимбой ба тамоми санъати меҳмондории шарқӣ меҳмондориамон кард. мардуми деҳро ба хотири меҳмонон ба хонааш даъват намуд. нишасту суҳбат ва то нимшаб идома ёфт. раҳимбой бидид ки ҳамдеҳагонаш нияти хестан надоранд. узуромез гуфташон ки меҳмонон аз роҳи дур омаданд ва низ ба роҳи дур рафтагоранд. андак истироҳат мекарданд хуб мешуд. суҳбатҳоамонро пас аз сафар баргаштани меҳмонон идома медиҳем. то он вақт боз гапу хабарҳои нав пайдо хоҳанд шуд. ҳамагон бархостанд. меҳмонон низ ба тақозои таҳоратшиканӣ берун баромаданд. хидматгорон барои мо 6 ҷойи хоб партофтанд. ҳамроҳамонро ба ҷойгоҳ даромада замон хобашон бурд, вале маро хобам намеомад. хушҳаёлам ба қубодиён ба хонаи ситорабонушон буд. фикр мекардам ки вақте якдигарро мебинем оё худро ба даст гирифта метавониста бошем. дар дилам аҳд кардам ки агар дар атрофам 1000 одам бошад ҳам аз сар то нохуни пӯяш бусаборонаш мекунам. пеши пӯяш ғуломвор саҷда меорам. ҳамоно хаёлам ба ишқи муҳаммад долими ҳофизи мандоғӣ ноком пешида рафт. дарду ғами худро фаромӯш намудам. дилам ба ӯ сӯхт. ба дилам мегуфтам ки ҳайфи чунин ҳунармандони ошиқ. идея аз волидони молу пулпараст қадри ишқу ошиқро аз куҷо донанд? онҳо духтаронашонро иваз ба пули мол мекунанд ва бо дасти марг месупоранд. шаҳде аз ишқу ошиқӣ нагирифта падру дин дунё мекунанд. оҳ муҳаммадолими бадбахт! ҳайрон аз онам ки вақте маъшуқаи олиҳат худро бикуш, ту чун bizistӣ. қоилам ба тоқатат ва сабру таҳаммулат. аминам борҳо гуфтеяш ки бе ту зиндагии ман ҳаром бод ва умуман мабод, вале солҳо bizistӣ зиҳӣ эй ошиқ. мардум мегӯянд ки сари зиндаро ба гур бурдан наметавон, вале ту кабоб зиндагӣ кардӣ. ман доғ гуфтиву bizistӣ зиндаи бадтар аз мурда. аҳсан ба такаллу матонатат. саҳар шуд, аммо дидаи ман таҳ нахӯрд. ҳама мусофирон барвақт хеста вузӯ гирифта ба роҳ баромадем. шаби дигарро дар сангтуда барӯз овардем. соҳибхона ҳини суҳбати шабонгоҳӣ гуфт ки вақте даъфи гузашта шумо ба Қурғунтеба рафтед. овоза баромад ки он мусофирон тапонча доштанду 2 дузди номиро паронда ҷо ба ҷо куштанд. аз ҳамон замон роҳҳо хело бехатар шудаанд. падарам бо Шерафганбой бо ҳамдигар нигоҳҳои маънидорона мепартофтанд. ако гуфт падарам ба соҳибхона ҳеҷ кас нафаҳмид ки онҳоро кӣ паронда будааст, кӣ поида нишастааст. ҷавоб дод соҳибхона имрӯзҳо аз ин роҳ ҳазорҳо одам мегузаранд. акнун ки роҳ бехавфу хатар шудааст. роҳгузарон ба унвони касоне ки амалро карданд ҳазор ташаккур мегӯянд. саҳар хостем барвақттар вузӯ гирифта ба роҳ бароем ва намозро дар роҳ бихонем, аммо соҳибхона монеамон шуд. роҳ бехатар аст гуфта шуморо барвақт ҷавоб намедиҳам. хитоб намуд ӯ. агар хонаи гург беустухон набошад, пас ин роҳ бедузд нест. ҳастанд лақаю қарлуқ ва 2-3 худозадаи тоҷик ки паит мепоянд то аз раҳгузарон асп фитонанд. хоса аспоне ки шумо доред, аз ин рӯ намозро бо ҳам мехонем, якҷоя наҳорӣ мехӯрем, пас он ҷавобатон медиҳам. хулоси калон баъди адои намози бомдод хӯрдани наҳорӣ вақте ки рафтуои одамон дар роҳи Қурғунтепа сар шуд, мо сафарамонро идома додем. вақте ба ҳамон дараи танг расидем, падарам лаҷоми аспашро кашида ва гуфт ки ба шумо гап дорам. ҳамаамон лаҷоми аспомонро кашида таваққуф намудем.
ба ҷое расидем ки ду савор паҳлӯ ба паҳлӯ рафта наметавонад ва аз хатар эмин ҳам нест, фаҳмонд падарам. аз ин рӯ ман пешопеш асп меронам, аз пушти ман Шерафганбой, пас он Шодмон, аз қафою Қодиру Ҳаким ҳамроҳони навамон. аз ҳама қафо суроб меояд касе ки силоҳ дорад мисли пешина. ин ишора ба мо буд даруни остинаш паноҳ дорад. дидам ки нафароне ки падарам номашонро ба забон нагирифт тапонча доштанд. бо маслиҳати падарам равон шудем. медидам ки ҳини рафт роҳ рафтан падарам лочинавор ба чор тараф менигарист. хайрият аз ин тангоҳ бе ягон хавфу хатар гузаштем ва то вақти намози пешин ба Қурғонтепа расидем. роз ба меҳмонсарое омадем ки вақти бозгашти сафари аввали Қубодиён он ҷо таваққуф намудаву рафта дар яке аз катҳо нишастем. соҳиби меҳмонсаро ғайри ҳамроҳони навамон дарҳол ҳамамонро шинохт ва хуш истиқболамон гирифт ва ба ғарқашӣ вохӯрӣ намуд. ба хидматгоронаш фармуд ки фавран аз пайи таҳияи таоми хушоянд шаванд. барои мо пеш аз ҳама оби таҳорат зарур аст, фаҳмондаш падарам. аввал қарзи Парвардигорро ба ҷо оварем, сарфи таом дер намешавад. хидматгорон фавран оби таҳорат ҳамон оварданд. вузӯ гирифта адои намоз намудем. сипас машғули таомхӯрӣ ва суҳбат шудем. саройбон марди басе зирак буд. фаҳмид ки меҳмонон аз роҳи дур омаданд ва басе хастаанд. зуд ба хидматгоронаш фармуд ки болинҳои пару ку лӯлабулишташ ҳам мегӯянд биёранд, то дурусттар такя зада истироҳат кунанд. фармудаи соҳиби меҳмонсаро ба зудӣ иҷро шуд. калонҳо болинҳои нарму мулоимтар зери паҳлӯяшон гирифта зуд хобашон бурд. аммо ман хаёлан дар ҳавлии Муҳаммадзариф